омадӣ, меҳмони азиз, хуш омадӣ, хуш омадӣ, меҳмони азиз, хуш омадӣ. Ҷамоати Аскалон. Барош кадме бошу намегем, наметем. Човандоз аки ҷое буд, ки Солим Шакиров бирафт. Кад Бузкашак Ака омад, Диловиш. бародаро. Хуш омадӣ, меҳмони азиз, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Амирҷонай. Хуш омадӣ, начальник. О. Амирҷон, Амирҷон човандоз бузкашӣ дора, бародаро. Човандоз ноҳияи Тӯҷикобод, деҳаи Файзбор, Файзбор. Эълон давом дора, бачо, эълон. Байрақҳо аз номи Ҳоҷи Ҷамшед, як қолини Дигар тори кас калон, бахшиш. Мараи мобайн, як чори сирка. Хуш омадед, меҳмони азиз. Боша, буя, хуш омад. Аспи акай Сиротло байрақа партофтааст ба лақаби Алфа аз ноҳияи Точкобод, Мушори Боло. Бара, Солим, табги ака байрақа. Нурулло човандоз аё. Қарай мобайн, Мутаҳаддин Чован, Мазҳардин човандоз ва аспи акай лақаби асп. Бузкашак омад, бародаро. Рустам човандоз ҳунарнамоӣ дорад. Рустам човандоз бузкашӣ дора. Байрақ як қоли. Эълон давом Нурулло дора, Солим бачо. Шакиров бирафт. Як қоли варата, як баробари скепе бо аспи Сайрун. На лақабша медунем, на нархи, на навоша. Чӣ омадӣ, Рустамҷон? Човандоз партофт. Fakat sadece kişide motoru çıkar komplek буду. Ya soz diyor. Hadi. Асп аспи Сайрун будааст. Дарвозаи ғарбиро партофт. Рустам! Ана бошид, Ташаккур, ана бошид. бародаро. Эққан тобзана. Пиёда баша, баша, пиёда. Мардуми пиёда, илтимос, дар саҳна накардед. Ака ҳоза мо гуфтем, ки ҳамунҷа нигаҳ кунӣ. Даруни саҳна пури одами пиёда шуда, яча асп мезана, бо ҳамҷа бозӣ хунук мешавад. Биги, як қамчина кадмеш гапа кушнамена, дар лингиш бизан. Бузкашак омад, бародаро. Ана ҳунарнамои хуб, ки палоно қанд бизане. Илтимос, бачо, меҳмон қанд бизане. Киам човандоз? Човандоз Э, ашнохтӣ? номи човандоза бигиака! Човандоз, човандоз ноҳияи Рашт. Човандоз, човандози ноҳияи Тоҷикобод будааст, бародаро. Бачо, човандоз, пушто мошино наре, бинаи пиёдаачо наре, илтимос, илтимос. Қанд бизане, човандозо. Қанд бизане. Ана бита ҳунарнамоӣ кунӣ, бачаҳо. Бо гуфтаистем, ки чилбир надозед, банд накунед, дар зангул напечунед, дар қоши зини асп напечунед, ёқма кунед кана. Бачаҳоҷон, хуш омадед, меҳмонои азиз, хуш омадед. Ҳунарнамоӣ хуб карде. Қанд бизане. Ана, ана бита ҳунарнамоӣ кунед. Якдигарро ҳурмат кунед, бачаҳоҷон. Бачаҳои пиёда, илтимос, кадмета асп назана, илтимос. Қанд бизана. Ай ҷон, гардам. Ана бита ҳунарнамоӣ кунед. Қанд табза, бача, қанд табза, бача. Ана бита ҳунарнамоӣ кунед. Қане, бача, қанд табзане. Ҳуҷра ки, бача, ягон ҳуҷр накунам. Мо тамошо бинем. Чмон сӯх рафайдун тамошо кунида. Бедан қараки тамошо кунем чӣ гапаям ҷами. Ҳеч мене намебинем тамошо бину. Е қанд анам тариш ку. Е ад хубиш қанд. Е нек қанд анам та анам намои кунӣ. Е қанде кем бачаҷон. Шумо меҳмонони азиз, хуш омадед. Зафар ай, Зафар ай. Зафари Нусори ай. Бачаҳо теда, қоғаз зар баровардан, оз мегӯянд ки биза ман менем. Хай нафарато тамошо дар ҳамин саҳна бестӣ. Ягон кас ҳанҷа ба ғайр аз Отам ягон кас наиста. Суроб. Ҳамин боло ҳамина мебине, шарте шумо биёед ҳаминҷа кутавӣ. Ноҳияи Рашт, ҷамоати Меҳмони азиз, хуш омадед, хуш Деҳаи омадед. Мазор. Деҳаи Мазор. Суроб Атле боло мекунем, ки ту дар асп қачақа нест. Нурмаҳмад. Беҳад бовар кам Суроб Нурмаҳмад Шовандоз, ноҳияи Рашт. Суроб тамом шуд, дар Нурмаҳмад ай. Дар Нурмаҳмад ай. Нурмаҳмад гирифтиш ай. Суроб Нурмаҳмад гирифтиш бародаро. Ака Асалдин Човандоз ба назди баландгӯяко равиё. Нурмаҳмад Човандоз. Ака Асалдин аз ноҳияи Рашт. Як қанд туяфзана. Анайта бозӣ кунӣ. Набанде баче, бо хабар менам, набанде. Даи зангу напечунӣ. Чилбир накунӣ бачаҷон. Илтимос. Yo'qma kuni сар кунӣ. Агар байроқҳо партофтагӣ набошанд, мобайн ҳаракат накунӣ бачаҷон. Ҳаракат ки Шовандоз. Э, эълон байроқ қад гӯшам рафт. Бачаҷон ҳаракат кунед, мараи мобайн як баробарицки калон. Росташ мени тамоми ҷаҳонро тамошо мени бачаҳо. Ҳунар намоӣ кунӣ, чилбир накунӣ, банд набандӣ, луқма тана бачаҷон. Ки раҳмати калон эълон давом дора. Илтимос ту кайси. Нурулло Човандоз бискаши дора. Чилбир накунӣ бачаҳо, дар пеши зин. Човандоз ноҳияи Напечунӣ, Тоҷикобод, набанде, ҷамоати илтимос. Нусо. Ҷанг ҷанҷол накунани хирсандӣ барои ҳамаи мо шумой. Аҳа! Ҳаракат кунед бачаҳо, ҳаракат кунед. Ай ҳама хокҳо бигзаре, ай бара бигзаре бачаҳо. Чанд километр мебариш ҳалолш мегӯӣ. Партов ту! Нурулло Човандоз. Ҳама кадом човандозо мепартоя қанд ша бизанам. Пеши мо. Доваро нигаҳ кунед, чека метия пеши мо меоӣ. Ҳамин доваро нигаҳ кунанд. Иди бегай! Нурулло Човандоз. Буд аспи акай Қадратло нушори боло ҳалол кард. Хуш омадед меҳмоно. Бачаҳо эълона гӯш кунед. Эълон давом дорад. Аз номи акай Маҳмуд як духовка бо нархи 1000 сомон. Мараи мобайн. Ҳанар намоӣ кунед бачаҳои азиз. Ҳанар намоӣ кунед. Меҳмонони азиз аз дуру наздик омада. Хуш омадед Амад ака, хуш омадед Амадҷон. Хуш омадед. Чилбир надозе, банд накунед, қоши зин напечунед. Yo'qma кунед, як бар тай помени, чикор менед, дига чӣ ҳунаре дори ҳунарнамоӣ ки. Ака Асилдин Човандоз аз ноҳияи Рашт дар пеши баландгӯяко нигаҳ дорад. Бачаҳо такрор мекунем ки аз номи акай Маҳмадзоир байрақо як қолини кори калон. Эълон давом дорад. Қарай мобайл як духовка бо нархи 1000 сомон. Хуш омадед меҳмони азиз. Ана бита ҳунар намоӣ кунед. Кашак омад бародар. Қанд туя бизана бачаҷон. Ҳунар намоӣ кунед. Бо мегум бачаҳо, қандо туя бизане. Ана ҳунар намоӣ хуб ки. Бизане бачаҳои азиз. Э, акай Дова. Акай бачо ҳунармоисан варата биё бача як духовка ба нархи 1000 сомон. Варата бача марай мобайн байроқҳо партофтагиянд. Баъзани ҳама човандозо мерасонем ки байроқҳо ҳалоланд. Марай мобайн 1000 нархиш 1000 сомона духовкара бача бихари бача. Анамита бозӣ кунӣ, анамита, анамита ҳунарнамоӣ кунӣ. Чалбир надозӣ, банд назанӣ. Ёрдам кунӣ бачо якдигара. Бишава. Ҳамин якдигар якдигара ёрдам кунад беҳад бизи хуб мешава. Якдигара ҳурмат кунӣ, аз паронӣ накунӣ бачоҷон. Як қанд тоабзанӣ чоандозо, қанд тоабзанӣ. Як қанд тоабзанӣ ҳунарнамоӣ ки қанд тоабзанӣ. Як қанд тоабзанӣ. Акай Мирзоев ҳаракат кард. Як қанд табза ёндоши холӣ. Як қанд табза акай Мирзо. Ҳамада ёндош кун. Як қанд табза. Як чор тагар кун. Се табза. Шом човандоз бузкаши дора бародарон. Як қанд тоабзана бачо, як қанд тоабзанӣ. Э ҷон тагардам, ҳайка бача. Якдигариро ҳурмат кун, як қандо тоабзанӣ. Як қандо тоабзанӣ. Бачон тагардам. Фарту. Алло. Шом човандоз. Як қанд тоабзанӣ, анамта ҳунарнамоӣ кунӣ. Эълон давом дора бачо, байрақо як қолин беруни маратаи мобайн 1 сомон бо нархи 1000 сомон. Ака нуми човандоз Шом човандоз аз ноҳияи Лахш аспи худаш будааст. Лақаби аспаш Ариёл будааст. Хуш омадӣ меҳмони азиз, хуш омадӣ. Ариёл Шом ноҳияи Лахш. Эълон давом дора бачо. Байрақо як қолин маратаи мобайн 1 самовар бо нархи 1000 сомон. Хуш омадӣ меҳмонони азиз. Аслиддин човандоз, човандоз ноҳияи Рашт. Ҳай, нази Аслиддин, Аслиддин човандоз. Қанд табза Аслиддин човандоз. Ана ҳунарнамоӣ кунӣ. Ана хан шабзана бо аспи худаш. Як қандо табза ҳунарнамоӣ кунӣ. Байрақ як килем гуфта будем барои мобайн гуфта будем ки 1 самовар бо нархи 1000 сомон. Бачо галаро механданд. Суроб човандоз. Як қанд табза Суроб човандоз. Бузкашак дар човандоз Ясманд. Суроб човандоз. Бо аспи худаш Қазили дара як қандо табза. Бузкашак омад. Маҳмадло қанд табза ҷана. Як қанд табза. Як қанд табза бизанеш ва чизе мезанӣ бизан иҷозат. Човандоз ноҳияи Рашт. Ҷамоати Ясманд. Э бача, Аслиддин! Аслиддин, як комени Суроб атоза. Суроб! Ака байрақа партофтӣ, бира қолинта бигӣ. Бира қолинта бигӣ акаҷон. Бира. Ҳамин довара ки чека додан, ҳамин чека дадист намебинӣ наё пеши мо. Каминҳоҷ, Каминҳоҷ, Каминҳоҷ. Шо омад як Каминҳоҷ, Минҳоҷ човандоз, човандоз ноҳияи Рашт, ҷамоати Нушор. Ина Солим Шакиров бура. Ягон чиз нанавистем. Биёр. Биз омад, аҳа, биз омад, аҳа. Партофтишина. Бачаҳо, гуфтем, биз бекор эълон нест, накашед. То кам омарда горами ҷанг мо қатиш мо бигардем. Биз дар рӯи санго буд, илтимос ки биёед. Битие пакашаку, бирава. Ина доданаш. Е, бачаҳо, илтимос, чуваки биз мекаше. Ҳамон ҳамиҷа гуфтем, ки ду байрақ шунанем, дигар байрақҳоро алуш намерем, биз бекор биёре биза. Охир куҷо мебарем пешморо? Инҷа додан. Ҳамин шуморо гуфтем, ки байрақҳоро алуш менем, ҳамиҷа биёе, илтимос, биз бекор. Биз дар пеш намо аспи сифед буд, илтимос ки биёе. Солим Шаддод ҳоҷи Биз Ҷамшед. бекора 50% чиз мегем, ки биз бекора. Сабаби намефараши бозӣ мундам сапа. Чоре мене кам гирем саҳнаи шумо. Нахо марда горе бигем, биз бекора. Биз кашӣ накне, мера миёд инҷа ҷанг мебозӣ. Чӣ дар кора ку? Аҳа. Биз бекора. Э бачаҷон. Э, то кая мемарда горе ами гапа гӯш намедӣ. Гӯш кунед, бачаҳо. Аз куҷо боло? Э, калонои азиз, меҳмонои азиз, хуш омадед. То кая ки ҳамин ҷанги ҷанҷол ту хуб аст. Гӯш кунед, бачаҳо. Ман ҳамин ҳозир эълон менам, агар ҳама ҳамин човандозаи ризо боше, ризо ки байрақҳоро алуш кунем, то охири бозира райони Тоҷикобод ҳамун байрақ биравад, райони Қарим ҳамун байрақ. Ки гизора худаш хис мена. Ман намегум, ту ки пига наге, ки ҳамин бача моро маҷбур кард, ки ҳамита. Ризо ҳаста ҳаме. Гӯш кунед. Э, Аллоҳу акбар. Тамом. Ай мардак несте? Манам одамам ҷунтам дар кара доданира. Қарор еса лаҳза аз худна ҷунбам. Байрақора ва ҳамин шоҳидию ва ҳамин боварӣ ҳамин човандозо мегем, ки ду байрақ мемонем. Ҳамиё худчу хоҳиш кунанд, ки кадом байрақ кадом суву, кадом байрақ ҳамсу, то охири бозира байрақҳоро дига алиш наменем. Ҳамута бозӣ мешавад. Кадоме ки дар байрақ худаш напартофт, марда гӯри ҳарума. Фаҳмидӣ? Гӯш кунед, гӯш кунед, ҳамат гӯш кунед. Бачаҳои Тоҷикобод мегӯянд, ки тарафи Афтошӣ намегирем. Бачаҳои Ғарам ё мардора тарафи Афтобро. Гӯш кунед, бачаҳо. Кадимет ҳарум парту. Назар, назар, яло нест. Тарафи ғарб. Тамом, Аллоҳу акбар. Хуш омадед, меҳмонони азиз. Агар аз ин ҳаминҷа 5 метр Э, партош! Партош! Ҷамшеда? Байрақҳо Ҳоҷи Ҷамшед, бизкашак да ҳоҷи Ҷамшед. Байрақҳо як болиш ва рота як моли зинда. Аҳа, биз омад. Биз омад. Байрақи Аҳа. ноҳияи Тоҷикобод тарафи Афтошӣ, байрақи ноҳияи Рашт тарафи Афтобрӯ. Рустам човандоз ҳунарнамоӣ дорад, қанша бизана. Рустамин ғалтид. Ҳар ки тарафи Афтоб. Ҳоҷи Ҷамшед! Ҳоҷи Ҷамшед! Азизи майдон. Ала бошӣ! Қалб. табза. Тарафи шарқ буро. Табза ҳоҷӣ. Бихандез баша. Тарафи шарқ. Чандез чана бихандез қан табза. Ҳоҷи Ҷамшед бузкашӣ дора. Часе чанде қан табза. ҳунарнамои хуб карди қанде табза. Бихандез баша чандез кӯна. Ҳунарта ҳунарнамоӣ кунӣ. Бузурги майдон ҳунарнамоӣ дора. Э қан табза. Э қанде табза. Ана ҳунарнамоӣ кунӣ. Э палону. Ҳунарнамоӣ ана митакардан дар бора. Bir рафт тарафи шарқ. Ҳоҷиҷон. Ҳоҷи Ҷамшед партов. Чувандези кӯҳна акай Ҷамшид байрақа ҳалол кард бо зеби майдон. Аспи акай Рустам аз ҷамоата. Бузкашак омад бародарон. Шаки ҳамин мардам беҳад ҳунарнамои хуб кард бо аспи симонаш. Хуш омадӣ меҳмони азиз, беҳад ҳунарнамои хуб кардӣ. Бузкашак омад бародарон. Э қан тозана ана ҳунарнамоӣ кунӣ. О! Э қан тозане. Э қан тозане. Э қан тозане. Айне ки дузди бародарон. Чавандозо бузкашӣ доранд. Расулай! Расули шуд! Муродбек, а, Муродбек! Мурод, а! Муродбек, а! А? باید از دل سجده شکرانه کرد کعبه یاد از استقلال Хуш омадӣ аз ноҳияи Тоҷикобод Эҳтиром барои мубора ҳалол кард. Хуш омадӣ аспи хитта акай. А, буз омад, о, дамош. Ай акай Ҳоҷи Саламатшоҳ лақаби аспеш О, буз вайта омад. Алмос. Хуш омадӣ, хуш омадӣ ака. Э, кияй? Е бахчам. Амирҷон Чавандоз. О, мошина мезукана. Бачаҳо эълон давом дорад. 100 сом байрақ варақа як баробари киянти. Амирҷон Чавандоз. Аҳа! فخر از میراث سامان میکنیم مالی اجداد از استقلال ما Ҳар кас ба байрақ худаш партояд. Амирҷон дар дарвозаи шарқӣ партов, дар ноҳияи Рашт партов. Байрақ хтух ва дили хтух хоб карда ки тарафи афтошин армӣ. Хуш омадӣ ака, хуш омадӣ. Бузкашак омад бародарон. Бузкашак омад. А! Хан табза бача. Э ана ана ки чӣ чавандозаро ҳеҷ кас намешносад. Ана қалаба. Бачаҳо айно як лахс қоғоз мекайсан. Қан ҷавоб занам бачаҳо. Қан ҷавоб Чавандозои занам. ноҳияи Низомаю. Низом чавандоз бародарон. Чавандози Мардуми пиёда бо пеш гузарме илтимос. Э бача чида мераса? Шапак. Чида мераса бемина галадирмайсан? Ҳамин шарте ки гапи ганда лақаби аспаш Тиршкӯ. Хуш омадӣ меҳмони азиз. Бачаҳо марай мобайл як баробарицки Антон Маҳмад Лечеванди ҳунарнамоӣ дорад. Марай мобайл як баробарицки Антон 500 сомон акай Муртазо дайноми акай Асрдин болои зам кардад. Маҳмад Лечеванди ҳунарнамоӣ дорад. Қанча бизана аз ҷамоати Ясман деҳа зояд. Бача акай Мусо. وحدت سرانت فرزند نیک خود وحدت سرانت گذشت گذشت اعلان دوام داره بچه. محمدلو چواندوز چواندوز نویای رشت. بچه اعلان دوام داره. اعلان گوش کنی. از نام اکای محمد زهیر بیرقو یک قانون کوری کلون وروتا یک تچکا با نرخ 500 سومون. مرای مبانی پرتوفتگی احمد محمدلو چواندوز از جماعت یاسمن ده حصارک بچه اکای حاجی نصر حلال کرد 500 سومون یک برابر اسکاته جهان تماشا که بچه خنده تایزه انا میگه هنر نکنی باشه کیموس اگر ایدورا بسکشک اومد برادر بسکشک اومد کیموس خوش آمده خوش آمده اکا خوش آمده اکا موسو خوش آمده خوش آمده اکا خوش آمده به حد اسب خوب برآمد کرد اکا خوش آمده خان شب زنم تو اندازش خان شب زنم یاوی محمدلو بزازی هم مجبور بچه ها تلفن من طبیعی چی که دیسی منی گم شده است. اگر کدمی افتا باشش به سویش برگردانش تحفه‌ش بگیره. محمدی چواندوز محمدی چواندوز محمدی چواندوز با اسبی خودش دروازه شرقی را حلول کرد نه ماندالینگ از کشک بر را از سرخو اسب 12 ساله به دست نرخش شنگ گوشمو 15,000 از نرخش به معامله داره. خوش آمدید. یک پیچکه با نرخ 500 سومان از نام همراهش صبح در روی جای نماز سازم ما دعا درگاهی به نیاز همراهش صبح در روی جای نماز سازم ما دعا درگاهی به نیاز یک خنده ترزنه امر قهنه نمیکنی طرفی غرب را طرفی توچکوبود را دروازه توچکوبود را خان ترابزنه انا تا هنر بچه خان ترابزنه انا تا هنر رمویی کنی یک دیگر را حرمت کنی. Ана бита ҳунарнамоӣ кунед. Қанд топ занед, бачаҳоҷон, қанд топ занед. Аҳа, аҳа. Ана бишид, бача, ана бишид, ана бишид. Қанд табиза, қанд табиза, бача, қанд табиза, қанд табиза. Ин 05 партов ина. Байрақа парси. Акай бузург довар дода чуд. Акай ҳонду гуфта. Чек надоштааст. Чек. Довар омад ина. Акай бузург аз ноҳияи Тоҷикобод дар аспи акай Манучер бо лақаби Бетер байрақа ҳалол кард. Акай Маҳмадло бо аспи акай Рустам, лақаби асп Рахш, мараи мубана ҳалол кард. Партов 05 партов. Эълон давом дорад. Кашак омад, бародаро. Акай Шом аз ноҳияи Лахш бо аспи лақаби аспи Сима будааст. Аспи ноҳияи Лахш ҳалоле бебаркаашон. Хушомадӣ, хушомадӣ, меҳмони азиз. Мараи мобайн бошед. Ноҳияи Лахш. Истонад қарори ман инҷо. Барои мобайн як сомонвор бо нархи 500 сомонӣ. Ман инҷо. Паскашӣ кунед, бачаҳо, қанд бизанед. Беҳад ҳунарнамои хуб ки қандо бизанед. Ман инҷо. Қандо бизанед. Кашак тарафи шарқ рафт. О, гашт омад, аҳа. Рӯида канори чашмаи идро. Пиёда, бача. Оҳо. Агар кадом тари бозӣ мерад, кросс мешмекунем. Кашак омад. Ана ҳунарнамои кас аз акай Аҳмад аз ноҳияи Тоҷикобод. Қандо табиза. Эх, қанд табиза. Ишта табиза гуфт боз ки рафт. И хонаро ин миллати Барои мобайн, бача. Бача, дамина пиёда ки набред. Ҳатмат кинор мизор, бача. Мекунем ин миллати озодаро, шукрона мекунем, шукрона мекунем, шукрона мекунем. Қандо табизанед. Эх, қанд табиза. Ҳамроҳи Содиқ чавандоз ҳунарнамоӣ дорад. Эх, қанд табизана. Содиқ чавандоз. Қанчико. Эх, қанд табиза. Бо аспи худаш ураган. Супидар бар рӯи ҷой намоз созем модо даргоҳи бениёз. Барои мобайн. Шукрона мекунем. Партовтиш Содиқ чавандозам. Ана мардак каке кабе бо беуша расид боз. Ана митан на банде на чӣ. Беҳад бискашӣ хуб мешавад, бачо. Бе қанд бизанӣ. Ана ита ҳунарнамоӣ кунӣ. Аҳа, омад. Партов. Эх, қанд табизан. Эх, қанд табизан. Қанд шабизана. Маҳмадло чавандоз аз ноҳияи Тоҷикобод мараи мобайнро ҳалол кард. Хушомадӣ, меҳмони азиз. Қанд шабизан. Аспи акаи Ҳоҷи Исмоил аз ноҳияи Рашт қанд шабизана. Асп ба ноҳияи Рашт будааст. Эълон давом дора, бачо. Байроқо 100 сомон. варақа як моли зинда аз номи раҳмати акай Мулодир. Хуш омадед, азиз, хуш омадед. Якдигарро ҳурмат кунед, бачаҳоҷон, якдигарро ҳурмат кунед. Байроқ 100 сомон, номараи модам як моли зинда аз номи акаи Мулодир. Худо сабр, раҳмату мағфират. Маҳмад Човандоз, Маҳмадлу Човандоз бо аспи акаи Ҳоҷи Исмоил, асп аз ноҳияи Рашт, асп бо лақаби Ракета. Як қанша бизана, ана даҳнар намекунӣ, ана акаи Нурмаҳмад, шонади акаи Нурмаҳмад. Чапак ова пур кард, гашт омад ина. Зӯр шуд, човандоз, зӯр шуд, човандоз. Асп нест. Ана бита ҳунарнамоӣ кунӣ. О, асп Як қанд туя бизанӣ, як қанд та бизанӣ, як қанд та бизан, як қанд та бизан. Назир човандоз. Акай Маҳманур аз ноҳияи Рашт, аз ҷамоати Ҳиҷбурак, байрақа ҳалока, лақаби аспиш надоштааст. Ини аспи давлавӣ будааст. Хуш омадӣ, ака Маҳмад, хуш омадӣ, хуш омадӣ, ака. Чӣ кафт на, ака? Аҳа. Бачаҳо, байрақ давом доштааст. Эълон байрақ ҳозир ҳама байрақ 100 сомон, байрақ, як моли зинда, мобайл аз номи. Эълон давом дора, бача, эълон давом дора. Эълон давом дора. Бачаҳо, эълон давом дора. Акай Маҳманур нофаҳмида дар байрақи бачаҳои тоҷикобод партофтааст, ҳаромай. Кор мекунем, ки байрақ, бача, байрақ, бача, байрақ, байрақ, байрақа, бача, зур назане барои маракаи мобайл. Байрақ 100 сомон, мараи мобайл як моли зинда. Назир алаҷумуш кан. Байрақ эълон давом дора. Кашак омад. Бо тарафи уҷа даромад, рафт. Тарафи деҳа рафт. Чара биёреш, ба қабр бигира, биёреш исе. Хамвиз, боз ай қишлоқ хамвид, ай деҳа хамвид. Эълон давом дора. Ана аввали ҷавосни сар кунед, бачаҳоҷон. Дамина қишлоқ набуре, ки буза бикор мену. Эълон давом дора, бачаҳо. Бихапеш, бихапеш, намонешаша бихира. Эълон давом дора, бачаҳо. Мина қишлоқ бубуре, агар бекорш менем. Эълон давом дора, бача, бихапеш охира. Ҳама охириш намоне човандоза, қанша бизана. Раҳмон човандоз. Байроқа, бача, байроқаро напартофтан. Байроқ, байроқ, байроқаро напартофтан, бачаҳо. Байроқ айкуне, байроқ, бачаҳо. Бигӯ Муҳаммад, куто ки байроқ бар, байроқи афтоб буру. Бигӯ Муҳаммад, ёрдам куне, бачаҳо, якдигара. Тарафи шарқ. Байроқ айку, Раҳмон, байроқ, байроқ, қанта бизан, анам даҳанар намоӣ кунӣ. Мина қишлоқ наре, самет каз баришамси. Аҳа, гирифту. Бахабас, бача, э, ана. Кашак тарафи шарқ рафт, бародарон. Тарафи дарвозаҳои Рашт. Ана бишид бачаҳо, қанд то бизана, ана та ҳунарнамоӣ кунӣ. Ана мета ҳунарнамоӣ кунӣ. Ана ҳунарнамоӣ кайса бемушки сиёҳ, қанд ша бизана. Қанд та бизан. Човандоз аз шаҳри Кӯлоб будааст. Ана баша бихабӣ, ана бишид. Байрақ ҳалол шуд марай мобайн бачаҳо. Марай мобайн бачаҳо биқапу як чори калон аст. Қанд ша бизана ака азиз, қанд ша бизана. Хуш омадӣ меҳмони азиз, хуш омадӣ. Бо аспи акаи Ҷамшед ҳунарнамоии хуб нишон дод. Қанд ша бизана, хуш омад меҳмони азиз. Азиз Човандоз аз шаҳри Кӯлоб будааст. Ана бишида, ана бишид. Ана метавонист кашӣ кунед хурсандӣ шава. Раҷаб палвон қанд та бизан. Раҷаб Човандоз биҷиқ сахт. Як ханда тарза. Нигоҳ кунед бачаҳо. Раҷаб Човандоз ҳунарнамоӣ дорад. Илтимос, бигардед симан. Бигардед қизина. Рахши Рустама бигардед дуруни қишлоқ нара илтимос. Бигардедш. Бихайр ҳайки бача. Ана бишид бача. Бача дар зангу надоз гуфтем, нахо ки шумо нафаҳми ҳамин тари кореро. Зангу хариме. Зангу камчи мардак човандоз набудааст. Зангу накун. Нахапеш, нахапеш. Нахапеш. Нахоҳам кореро шумо бикунӣ. Расул. Ҳамина чанд бор шуда эълон кардӣ? Расул Човандоз бузкашӣ дора бародаро. Расул Човандоз бузкашӣ дора. Даруни қора як моли зинда. Ҳунарнамо ки бача. Илтимос. Ҳамин тари бетартибӣ. Ана ҳунарнамо ки бачаҳо. Қанд хӯб бизанед. Эълон давом дора. Марай мобайн. Як моли зинда. Хуш омадед меҳмонони азиз. Ана мутобиқа бизкашӣ кунӣ. Ханаша патарш кун. Ана тарш кун бачаҳоҷон. Як қанде хӯб бизанед. Ана сафари аспу гарду чанга бинем медонем ки бизи бозӣ шид. Ана ин ҳунарнамоӣ кунӣ. Шапак бо шапира сар кард. Муҳаммад бехабар бош, мара фиристӣ ки нагзаронанд ягон кас, бехабар бош. Муҳаммад Човандоз бехабар боше. Нигоҳ кунед зина. Нигоҳ кунед бачаҳо. Бехабар. Ана. Ана ҳунарнамои хуб карда. Ана бита гарду чанг бихеза бинем ки бизи бозӣ хуб шид. Қанд тобзане Човандози азиз. Як қанд шабзана. Як қанд шабзана. Ана тарш кун. Бачаҳое ки пиёдаанд дар ҳамин мобайни мара бармадагиянд, ҳозир ҳамин мошина мефармам, ҳамаша о мешаванд. Кадомед ки мувофиқи талаб мине бачаҳо ҳама то об шаванд. Бири ақиб ки ҳозир ҳама то о мешава бачаҳо.